Дар ин боргоҳ ҳудуди 200 нафар наврасону ҷавонон пайи омӯзиши забони чинӣ ҳастанд. Устодони донишкадаи Конфутсий дар шаҳри Бӯстон мегӯянд, алоқамандии ҷавонони тоҷик барои таҳсил дар донишгоҳҳои Чин меафзояд. Талош барои пайдо кардани ҷойи кор ва даромади хуб аз ширкатҳои чинии муқими Тоҷикистон ҷавононро бештар ба сӯи донишгоҳҳои он кишвар мекашад. 我叫 Рустами Назар, 中文名鲁达，目前就读于塔吉克斯坦冶金学院一年级，同时在孔子学院学习汉语。我学习汉语已经2年了。我学习汉语就是因为我想去中国读大学，我觉得去中国读大学是一个不错的选择。 Номи ман Рустами Назар. Ман донишҷӯи донишкадаи кӯҳи металлургии Тоҷикистон ҳастам. Тӯли 2 сол боз забони хитоӣ меомӯзам ва мехостам, ки ба Хитой рафта таҳсили худамро давом диҳам. Рустами Назар мехоҳад технологияҳои пешрафта ва мисли зеҳни сунъиро омӯзад ва мутахассиси ин соҳа гардад. Ӯ аз он хотир мехоҳад ин касбро дар Чин омӯзад, ки ба андешаи вай технологияи илмӣ дар он ҷо хеле рушд кардааст. Фарангис мехоҳад донандаи хуби ин забон бошад. 我叫 Зоирова Фарангис，中文名字叫彩虹，我是高中11年级的学生。将来我希望能去中国留学，当一名优秀的汉语教师。Ман Зоирова Фарангиз, хонандаи синфи 11 мебошам. Забони хитоиро дар тӯли 1,5 сол боз меомӯзам ва оянда мехоҳам, ки ба Хитой рафта, забони хитоиро хонда, омӯзгори забони хитоӣ шуда, дар давлати худомо кор карда, ба дигарон ин забонро омӯзам. Мен Сянкай 8 сол боз дар маркази Конфутсий ба ҳайси омӯзгори забони чинӣ кор мекунад. Ба андешаи ӯ, бинобар густариши ҳамкории Тоҷикистону Чин, шумори шогирдонаш дар ин боргоҳ зиёд шудааст. Дар ин росто худаш ба омӯзиши забони тоҷикӣ майл пайдо карда ва гоҳо нозукиҳои дарсро ба забони тоҷикӣ мефаҳмонад. Салом, номи ман Мунсянкай мебошад. Ман аз Ҷумҳурии Чин ҳастам. 8 сол боз дар донишкадаи Конфутс кор мекунам. Ҷавонон тоҷикон забони чин хуб меомӯзанд. Маркази омӯзишгоҳи Конфутсий дар вилояти Суғд 10 сол пеш ба фаъолият шурӯъ кардааст. Тӯли ин солҳо гӯшаҳои ин омӯзишгоҳ дар чандин донишгоҳу муассисаҳои таълимии вилояти Суғд боз шудааст. Дар ин ҷо 6 нафар устодон аз Чин ва омӯзгорони тоҷики дорандаи рутбаи омӯзгори байналмилалӣ кор мекунанд. Донишкадаи мо дар тӯли фаъолияти худ зиёда аз 5000 шунавандагонро дарси забони чинӣ омӯзонидааст ва аз ин шумора ҳар сол қариб 30-40 нафар шунавандагони ҳамин марказ тариқи квотаҳо ба донишгоҳҳои Ҷумҳурии Мардумии Чин дохил мешаванд. Синни соли шунавандагон дар мо аз 15 сола то 60 соларо дар бар мегирад. Нуриддин Абдуллоев баъди 5 соли омӯзиш дар Чин ҳоло дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба ҳайси омӯзгори забони чинӣ кор мекунад. Ба ғайр аз ин вай унвонҷӯи илмӣ аст ва мавзӯи кории ӯ хусусиятҳои тарҷумаи осори адабӣ аз тоҷикӣ ба чинӣ дар мисоли маснавии маънавии Ҷалолиддини Балхӣ аст. Адабиёти забони чинӣ бениҳоят ғанӣ аст. Мавзӯе ҳаст, ки мо ҳоло аз он бехабар ҳастем, мавзӯе ки бояд ки дар оянда омӯзиш карда шуданаш бисёр ба ҳамагон лозим аст. Ин ҳам яъне чи аст, муносибатҳои фарҳангӣ адабиётӣ мебошад. Шумори донишҷӯёни муҳассили мактабҳои олии Чин бино ба иттилои сафорати Тоҷикистон дар Пекин ҳазорҳо нафарро ташкил медиҳад ва ин ҷавонон дар беш аз 100 донишгоҳи ин ҳамсоякишвар бо таҳсил фаро гирифта шудаанд. Мақомоти маориф мегӯянд, бозори бурсияи таҳсил дар Чин, ки аз ҷониби Вазорати маорифи Тоҷикистон ва сафорати Чину донишкадаи Конфутсий пешниҳод мегардад, хеле гарм аст ва пеш аз дигар кишварҳо пур мешавад. Шояд талабот ба забони чинӣ аз он сабаб зиёд шуда истодааст, ки тараққиёти иқтисодии Ҷумҳурии Мардумии Чин ва мубодилаи фарҳангу мубодилаи иқтисодиёти он бо Ҷумҳурии Тоҷикистон то рафт зиёд шуда истодааст. Ва инчунин дуюм сабаб аз он аст, ки донишгоҳҳои Ҷумҳурии Мардумии Чин, Ҷумҳурии Мардумии Хитой ба донишҷӯёни тоҷик, ки дорои HSK 3 боло мебошанд, ба онҳо бурсияҳои яксола, 4сола, бурсияҳои магистрантию PhD пешниҳод карда истодаанд. Агар то 10 сол пеш танҳо дар як ё ду муассисаи таълимии вилояти Суғд забону фарҳанги чинӣ омӯзонида мешуд, ҳоло дар аксари донишгоҳҳои шаҳри Хуҷанду атрофи он омӯзиш ва ҳамкорӣ бо донишгоҳҳои кишвари Чин ба роҳ монда шудааст. Ин ҳамсоякишвари Тоҷикистон, ки то оғози солҳои 1990 қариб ҳеҷ гуна иртиботе надошт, аммо дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар ба бузургтарин сармоягузор ва шарики тиҷорӣ бадал шуд. Давоми 10 соли ахир Чин ба иқтисоди Тоҷикистон 2,6 миллиард доллар сармоягузорӣ кардааст. Аммо нигарониҳо аз шаффоф набудани қарзу сармояҳои Чин дар Тоҷикистон зиёд аст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Бӯстон.